салом тамошобинони телевизиони варзиш. Пас аз чанд лаҳза бозии аввали гурӯҳи F миёни мунтахабҳои Олмон ва Мексика дар варзишгоҳи лужникии шаҳри Москва баргузор мешавад. Мунтахаби Олмон пайроҳаи дифои унвони беҳтарин мунтахаби ҷаҳон ва қаҳрамониро пас аз чанд лаҳза оғоз менамояд. Рақиби аввалини машинаи олмонӣ мунтахаби Мексика ба ҳисоб меравад. соли қабл дар ҷоми конфедератсия ин ду мунтахаб аллакай бо ҳам рақобат намуда буданд. Он замон ҳайати ҷавонгардидаи мунтахаби Олмон рақиби имрӯзаи худро бо ҳисоби 4-1 мағлуб намуда буд. ҳар ду мунтахаб акнун муддаии асосӣ барои баромадан аз гурӯҳ ба ҳисоб мераванд. сармураббии мунтахаби Мексика Хуан Карлос Осорио иброз намуд ки дар бозии имрӯза дастпарварона шоандозаи муқобилати шадид нишон хоҳанд дод. Йоахим Лёв раҳнамои машинаи олмонӣ дар навбати худ қайд намуд ки шогирдонаш ба ин ҷоми ҷаҳон нисбат ба ҷоми ҷаҳони пешин ба қудрат ва нерӯи худ боварӣ доранд. варзишгоҳи лужникии набарди муҳими гурӯҳи F-и ҷоми ҷаҳонро истиқбол мекунад. мухлисони мунтахаби Мексика ки яке аз фаъолтарин гурӯҳи ҳаводорони шаҳри Москва ба ҳисоб мераванд, фаъолии худро ҳанӯз аз субҳгоҳон дар назди варзишгоҳ оғоз намуданд. аммо мухлисони олмонӣ низ кӯшиш доранд то аз мексикагиҳо қафо намонанд. фазои варзишгоҳи беруни варзишгоҳ майдони набарди фарҳанги ду табақаро дар бар мегирад. аммо ин на танҳо набарди дӯстиву рафоқат буда, фарҳанги волои ин ду миллати футболдӯстро нишон медиҳад. ҷоми ҷаҳон майдони на танҳо набарди футбол, балки муаррифгари ҳунар ва фарҳанги миллатҳост ки ба миллионҳо илҳом мебахшаду эҳсоси фаромӯшнашавандаро боқӣ мегузорад. мухлисони футбол бо телевизиони варзиш бимонед ва рақобатҳои муҳиму диданӣ ҳатман мустақиман пешкаши шумо мегардад. гурӯҳи эҷоди телевизиони варзиш ҳатман гузоришҳои худро аз рафти ҷоми ҷаҳон ба шумо манзур хоҳад кард.